Сархати хабарҳои муҳим. Сӯхтор дар яке аз бозорҳои калонтарини Ҳисор. Дар Тоҷикистон аз 4 як ҳиссаи нерӯи барқ талаф меёбад. Бошад ё набошад, баҳси дузанагӣ боз дар Ӯзбекистон доғ шуд. Салом, бинандаҳои азиз, шумо барномаи Навиди бомдодиро тамошо доред, ки аз Душанбе тақдиматон мегардад. Имрӯз панҷшанбе, 31 август. Дар яке аз бозорҳои калонтарини масолеҳи сохтмонӣ, маъруф ба Тахтабозор, дар шаҳри Ҳисор сӯхтор сар задааст. Яке аз соҳибкорон дар ин бозор гуфт, се мағоза ба коми оташ фурӯ рафта, оташнишонҳо аз соати 4 субҳ то ҳол оташро хомӯш карда истоданд. Масоҳати умумии сӯхтор дар айни ҳол маълум нест. Сабабҳои оташ гирифтани бозор муайян карда мешавад. Ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва хабар давоми рӯз такмил мешавад. Президент Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси ҳукумат ба ниҳодҳои давлатӣ дар бораи омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2023 ва 24, захираи маводи сӯзишворӣ дастур додааст. Рӯзи 3 август зери роҳбарии раиси ҷумҳур маҷлиси ҳукумат баргузор шуд. Он тавр ки дафтари матбуотии президент мегӯяд, оқои Раҳмон дар бораи беҳдошти муҳити зист, истифодаи босамари заминҳои кишт ва захираи кофии маҳсулоти кишоварзӣ супоришҳо додааст. Даъвати президент барои захираи дусолаи ғизо ба сокинон чанд сол боз садо медиҳад, аммо ҳамеша бо танқидҳо рӯбарӯ аст. Баъзе аз сокинон мегӯянд, барои захира пули кофӣ надоранд. Иддаи дигаре мегӯянд, маҳсулоти ғизоӣ зуд вайрон мешавад ва имкони дар як ҷо гирд овардану нигоҳ доштани онҳо нест. Дар Тоҷикистон аз 4 як ҳиссаи нерӯи барқ талаф ё барбод мешавад. Бино ба маълумоти ширкатҳои электроэнергетикии кишвар, ҳаҷми умумии талафот дар нимсолаи аввали соли равон каме бештар аз 2 миллиарду 415 миллион киловатт-соатро ташкил додааст, ки ин нисбати соли гузашта ҳамин миқдорро ташкил дода буд. Ба навиштаи хабаргузории Азия Плюс, ки ин мавзӯъро таҳқиқ кардаанд, қисми зиёди ҳаҷми барқ ба мисли солҳои пешин дар вақти тақсимоти он миёни истеъмолгарони ниҳоӣ талаф меёбад ва ба талафоти тиҷоратӣ ё дуздӣ мансуб аст. Дар ҳамин ҳол, президенти Тоҷикистон зимни ироаи паёми охири худ гуфта буд, ки аз 5 як ҳиссаи барқи истеҳсолшуда дар кишвар талаф ёфта, талафоти техникии он ба вазъи молиявии ширкату корхонаҳои соҳа таъсири манфӣ мерасонад. Мавзӯи бисёрзанӣ дар миёни корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ дар Ӯзбекистон баҳси тезу тундеро ба миён овардааст. Ин мавзӯъро як изҳороти Шаҳноза Соатова, блогер ва мушовири ҳуқуқӣ дар Ӯзбекистон, доғ кардааст. Ӯ дар як навиштаи худ аз афзоиши таблиғи бисёрҳамсарӣ дар расонаҳо ва бозори реклама нигаронӣ карда, ин равандро таблиғ алайҳи низом ва самти муайянкардаи Конститутсияи Ӯзбекистон номидааст. Баъзе аз корбарон гуфтанд, бисёрзанӣ дербоз дар ҷомеаи Ӯзбекистон вуҷуд дорад ва ҳатто агар барои он ҳукми эъдом ҳам ҷорӣ шавад, аз байн нахоҳад рафт. Ҳуқуқшинос Дилшодбек Тошбулодов изҳор доштааст, ки бисёрзанӣ ба усули давлати дунявӣ мухолифат намекунад. Банди 126 Кодекси ҷиноии Ӯзбекистон бисёрникоҳиро манъ карда, барои он аз корҳои ислоҳӣ ё то 3 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Абдулҳамид Қаюмов, раиси Маркази пиряхшиносии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, дар як суҳбати ихтисосӣ бо Радиоозодӣ оид ба мушкилоти марбут ба таҳқиқи пиряхҳо, набудани чархбол барои сафарҳо ба пиряхи собиқ Федченко ва зарурати дубора фаъол кардани маркази назоратӣ дар пиряхҳоро таъкид кард. Ба эътиқоди ин донишманд, агар Тоҷикистон назорати пиряхи Ванҷияхро ба даст орад, метавонад вазъияти таъмини об дар Осиёи Марказиро барои солҳои тӯлонӣ пешгӯӣ кунад. Программаи омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳое, ки соли 2010 қабул карда шуда буд, ин як давраи тӯлонӣ аст. Ин аз 10 то соли 30, ин зиёда аз 20 солро дар бар мегирад ва программа барои он солҳо албатта мутобиқ буд, ҷавобгӯ буд. Имрӯз ки илм ва техника тараққӣ ёфта истодааст, мисол, соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳоро мо эълон кардем ва технологияҳои нав шуданд ва барои ҳамин ҳам дар ҷаласаи назди ёрдамчии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон иҷроиши ин программа баррасӣ шуд ва дар ин баррасӣ мо тарзи иҷроишро пешниҳод намудем. Ва умуман ин хел аст, ки технологияе, ки ҳозир мо истифода мебарем, агар аз ба нуқтаҳои иҷроиши он программаи пешина нигоҳ кунем, муқоиса ҷур нестанд. Масалан, мо ҳозир истифода мекунем. Муайян намудани тавозуни пиряхҳоро, қабати пиряхҳоро, ё ин ки ба тариқи дистанционӣ омӯзиши пиряхҳоро, ки дар солҳои 2010 ҳатто инро мо дар гӯшаи хаёлам оварда наметавонистем, ки мо вақте мешавад, ки ғафси пиряхҳоро Тоҷикистон бо олимони худ омӯхта метавонад. Инро ҳатто дар гӯшаи хаёлам оварда наметавонистем ва таназзул ба ҷое расида буд, ки умуман қариб ки ин илм аз байн рафта буд. Ва албатта барои он вақт ин программа зарур буд. Зарур буд, як таконе буд. Ва мутаассифона як чизе аз ҳама заруртаре, ки дар ин нақша буд, ин феҳристи пиряхҳо буд, ки иҷро нашуд. Аз ҷиҳати техникиву мутахассисон набуданд. Умуман баъди солҳои 90, баъди солҳои 1985 мутахассисон бисёр ҳам аз ҷумҳурӣ рафтанд ва дар давраи шӯравӣ барои такмил додан ва сохтани феҳристи пиряхҳо зиёда аз 50 сол лозим буд. 50 сол ва зиёда аз 1000 нафар кормандон иштирок карданд. Ва ин албатта ин заҳмати зиёдеро талаб мекунад ва мутаассифона мутахассисоне, ки ба ин кор сару кор доштанд, инро бояд ки намерасиданд ва барои ҳамин ҳам мумкин ки иҷро нашуд. Бинандагони азиз, шакли комили суҳбатро ба зудӣ метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ пайдо намоед. Ва бахши як рӯзи таърих аз муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ барои имрӯз хабар медиҳад. 31 августи соли 2015 толибон дар Афғонистон эътироф карданд, ки марги Мулло Муҳаммад Умар, раҳбари ин гурӯҳи тундравро, давоми 2 сол пинҳон доштанд. Мулло Умар баъди сарнагун кардани толибон дар соли 2001 умуман дар мазҳари ом дида нашуд ва гурӯҳи толибон то моҳи июли соли 2015 аз номи ӯ баёния нашр мекард. Ба иттилои мақомоти иктишофии Амрико, муассиси толибон дар Покистон аз беморӣ даргузашт. 31 августи соли 2014 матбуоти Олмон натиҷаи як таҳқиқоти журналистиро нашр кард, ки мегӯяд даҳҳо мошини дуздидашуда дар Олмон баъди чанд моҳ дар Тоҷикистон ошкор шуданд. Таҳқиқот Тоҷикистонро як бозори фурӯши мошинҳои гаронбаҳои дуздидашуда номида мегӯяд мошинҳои дуздӣ бо арзиши даҳҳо ҳазор доллар моли бархи сарватмандону мақомоти бонуфуз мешаванд. 31 августи соли 2018 аввалин гурӯҳи 26 нафарии омӯзгорони Русия барои кор дар мактабҳои миёнаи Тоҷикистон вориди Душанбе шуданд. Бар асоси як қарордоди байни давлатии Тоҷикистон, Русия ҳар сол даҳҳо омӯзгорро ба мактабҳои русии Тоҷикистон фиристода, аз ин роҳ дар ҳалли мушкили камбуди мутахассис ва пардохти маоши онҳо ёрӣ мекунад. Тоҷикистон Русияро шарики стратегӣ меномад ва ҳар сол ҳазорҳо шаҳрвандонаш соҳиби паспорти дуюми шаҳрванди Русия мешаванд. Бонки миллӣ қурби арзи хориҷиро барои имрӯз чунин таъин кардааст: 1000 рубли русӣ ба 114 сомонӣ, 100 доллар ба 1096 ва 100 евро ба 1193 сомонӣ баробар аст. Дар бонкҳои тиҷоратӣ қурби асъор метавонад фарқ кунад. Бинандагони азиз, шумо барномаи навиди бомдодиро тамошо кардед. Давоми рӯз ҳамкорони мо шуморо бо хабарҳои наву бештар дар барномаҳои сархат ва ахбор мунтазиранд. Хайр, Худо нигаҳбон.